ҳамада салому алайкум дӯстон, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо ва имрӯз барномаи хайрия бояд рӯз ҷумъа мешид. Ин бародаре ки боҳош гап мезанем, лекин натонистем, муддати дарозае интизорае. Рӯз ҷумъа туғри нашид, вақт корубор имрӯз иншоаллоҳ мешава. Имрӯз асосан бояд ки рубрикаи ҳаёти муҳоҷир боша, лекин ҳаёти муҳоҷир дина биромад ку. Аз ҳамин хотир имрӯз озодае барои барномаи хайрия. Лайк мондана барои дастгири чунин барномаҳо фаромӯш накунед. Баъд як хабари муҳим оғоз мекунем барномаро. Хайрия. касе нияти сафар ба хонаи Аллоҳ дошта боша, беҳтарин иқдоме. Метавонем муроҷиат кунем ба рақамҳои дар рӯи видео буда ширкати Қори Фаррух. Ин бародар худаш дар ҳамон минтақа қарор дора. Чӣ гуна ки момаҷон мега дашном кардагия, лекин аз хонаи Аллоҳ дуртар буд. Ман дар хонаи худо набудам. 100 километр ай хонаи худо дур. Ин дашном кардагӣ нестад дауҷа ва дуртар буданам баҳона намекунанд. Роҳбаландои бо таҷриба доранд ки тамоми ҷойҳоро ба шумо нишон медиҳанд. Ҳангоми сайругашт карданда дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро ҳамчунин метавонед ки сайругашт кунед, тамошо кунед, зиёрат карда биёед. Коршон бо сифат ва нархошон дастрас ай дӯсто. Рақамҳо ба ғайр аз дар рӯи видео буда ҳамчунин закрепич дега дар якум комментария дар поёни ссилкаи веб канал. Салому алайкум. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Мани маёб аз зиқ накунед нависондаи бародар. Чӣ хел яъне ки ман зиқт кардам? Намегӯем ки гапа намефаҳмӣ. Ман ягон чӣ нагуфтам акаҷон. Ман гуфтам пеша камера мақсад. Ман гуфтам бародар худат дар навбат истодагӣ, дуруст, дар барномаи хайрия. Масалан Худ дар навбат истодагӣ, дуруст, дар барномаи хайрия. барномаи хайрияро тамошо кардагӣ ҳастӣ, медонӣ чӣ гуна мегзара? Ман ватара гуфтам ки вақт шид зангат мезанам, навбат қатӣ ҳар як барномада меомадагӣ ба навбат мешавад. Дуруст, навбата ту ҳамин рӯза интизор шидӣ. Дуруст бародар? Ва ман имрӯз ҳоло тура гуфтам ки ягон бор нанавистам, ҳамин рӯз навистам. Бале. Ман ҳамин рӯз тура гуфтам ки интизор ша, зангат мезанам ва ҳоло гуфтам таки тайёр бошӣ, зангат мезанам ва ман тура гуфтам тайёр ша, зангат мезанам. Ман камерама насб мекунам. Вақте ки одам гуфт ки камерама омода кардам, яъне ки ҷои кор ман тайёр кардастам. Ва дар ҷавоб ту ман дар нависондан мегирӣ ки ака ҷавоб тин. Яъне ки ту фикр кун ки вақте ки ман гуфтам ки ман камерама омода кардастам, пас ман бандам ку дар кори худам. ва аз байни оне ки ту смс нависондагӣ, гӯш кун бародарҷон, аз байни оне ки ту смс нависондагӣ ба смс дигарид ки ҷавоб те 10 сония нагзашта. яъне ки ту 10 сония да тоқат накарда. Нигоҳ кун бародарҷон, бес як минут. Бародарҷон, ту медонистӣ ки ман камера насб кардастам, яъне ки бандам. Я одам наметавонад ки одновременно ба 4 даст ёки ба 4 чашм ҳам камераша насб куна, ҳам экрани перепискаша нигоҳ куна. Ту ман дар нависондаӣ, дар поёни ҳамон нависондагит бо даврҳо акаҷонам ҷавоб тиен, ҷавоб надоден дигар ку. Бародар, аз саволи додагӣ то вақти оне ки нависондагие ки ҷавоб надоден 10 сония нагзашта. хоб, оғоз мекунем. Типер ониша ки гуфтӣ ки пеш аз занг задан аввал гап занем. Яъне ки бародар, дар тамоми ҳаёти кории ман, аз дами барномаи ҳаёти муҳоҷир ё ин ки барномаи хайрия, дар умум пас аз экран ман ҳамин қадарша медонам ки кадом направление аст ба одама муроҷиаташ. Мисол, барномаи хайрия медонам ки муроҷиат мекуна барои хайрия. Ҳамин қадарша медонам. Ман дигаша дар рафти барнома мепурсам. аз одами ҳаёти муҳоҷирам ҳамон қадар. Мисол мега ки мара фалон одам фреб карда ё ки фалон мушкилӣ дорам, тамом. Дига шама дар барнома гап мезанам. Мисол ноли занг мезанам, сабт гирён мешава ва мо дар ҳамонҷа мефаҳмем ки чӣ мушкилӣ дора, ба кадом мақсад. Агар аҳамият додагӣ бошем, ма савол метавонем ки сабаби муроҷиат дар барномаи мо чие? Чӣ мушкилӣ дошти худат бародар ва сабаби муроҷиат дар ин барнома чие? Яъне ки и актёрский бозӣ нест, ман дар асл намедонам. Ман дар ҳамон ҷа мепурсам, дар ҳамон ҷа маълум мешава. Ҳатто ҳоло худ мара мегӯй ки исключение аз правила шава, яъне ки пешакӣ аввал қатъи тума гап занаму баъдан ба бо видео кунем. Яъне чӣ хел бародарҷон, амира мара фаҳмон? Не, як гап амакаҷон. Мақсад мо ҳамин падарам нав мурдагиам. Ҳамин мо мақсад
ҳамки ягон мақсад агар мумкин боша агар нагӯед майли ман рӯзе беру мақсад падарам беру намараги беру масоли мумкин нест модарам бародар касале беру қанд беру надорад. дар барномаи Ман диққат хайрия духтарша дар дорам, барномаи каси гӯш ки бародарҷон дар барномаи хайрия рӯ обязательно беру мумкин нест. мақсад барои мегӯям ягон илоҷаш ҳастае ки мақсад хе почакома нишон додара гашта мақсад рум натобад мақсад ҳозир чиқела як мардум мақсад мегӯянд дина падараш меола ки имрӯз гадоӣ биромада мегӯянд намегӯянд ки маҷбур шурӯъ кирам биромад мақсад агар ҳангое негӯе хай майли видеовизу занг занед суҳбат мекунем. Ҳама ҷота нишон медиҳӣ рӯ обязательно барномаи хайрия рӯ обязательно бародар. фаҳмам. Так ана ки баъд ира ҳал кардем ира ман дагалосам гуфтам та саволи дигар оне ки мегӯй ки аввал гап занем ман шуморо бифаҳмонам ҳолата баъдан видео кунем яъне чӣ хел? Не ман ҳамин гапам буд акаҷон ки мақсад ҳамина фаҳмам ки чӣ хел меша намеша ҳамиша гуфтам акаҷон. Не ира да переписка гуфтам таку бародар ҷавоб додам ки намешавад. Тамом акаҷон. Тамом гирён кардани сабз шурӯъ кунем. Ба худо хоҳад акаҷон. Та аз киҷои бародар? Ман Зафаробод ака вилояти Суғд. Хоб камерата дар гирон ку оғоз кунем шаб. алё. Хоб салому алейкум як бор дига хушомадед ба барнома. алё. шунавидеси маро? Овози ман аст? алё. Овози ман аст? Ман видеомо дагирондам сурати худам ба мақсад тофт ана сурати шумоам ба натофт акаҷон ҳама хеле мешавад авознам канда омад. ба чӣ хотир намебардорӣ бародар? комментария нависондае ки акаҷонам иншоалло пули операсияи ман ҷамъ мешавад ми лекин телефон намебардорам мо дар барномаем. ман аз ҳамин хотир махсус аз аввали суҳбат мондам шумо да ҳамаш чӣ шава барои ин хотире ки бисёр чунин ҳолатҳое ки мешава ман дар бисёр барномаи хайрия мегӯям ки шумо пушти экранша намебинен. мисол аввал мешава мушкилӣ барои камерата насб чӣ хел насб кардан кор чӣ хел дигараш ба мисли ин не ба мисли ине хеле ҳолатша хеле ҳолаташ навдидистам. аз ҳамин хотир аввал мемонам шумода хуб гӯш кунен ҳамаша бинен. хоб ҳозир одаме ки бояд барномаш кунем медонад камераи ма гирёнае медонад сабти барнома рафтестай одаме ки чанд қадар муддати дароз интизор шудагай имрӯз мақсад навбатш мондагием ба хотири оне ки маъюбай кӯдак дорад дигараш хоб далш мерем яъне ки телефони маро намегирад медонад ки занги сабти барнома рафтестай ва комментария менависаву голос мемонад. хош ака эсэм шарифовҷон ман намебардорам интернет якмар намедонам ман бошани шумо бошад сурати ман метобад сурати шумо наметобад ана авози шумо канда омада суда якмар димашин ки ака эсэм шарифов ҳозир ҳамин мақсад хайриявӣ ба навбати мана ё ки мақсад пеша ма ягон кас ҳай мақсад пули ягон ҳамон ҷамъ мешавад баъди он одам ба навбати ман ё ки ҳамин рӯзи ҷумъа ба иншоалло алакои нӯбати ман меакаҷон. ира мо
исключение кардем дар ҳамин рӯз мондагӣ мешавад. Лекин бинем ки чӣ кор кардистай. аз байни ҳарди мо ҷавоб ту надодесӣ бародар, телефони маро вардор. нависонае ки ҷавоб надодаем бародар. тасаввур кунем бародар. яъне ки агар ман бидонам ки намехоҳам видео кардан ё ки барнома кардан, ман занг намезанам. Шале гап дар чие ки мада дар переписка нависондааст ки ҷавоб тиҳин. Лекин ҷавоб тиҳин охир зангат мезанам вардора. Дуруст? Мо сабти барнома кардесем, мо камерамон насб кардагем, мо барнома даштегем алакай. Дигар вақти переписка гузашт, переписка ҳамун аввал оғоз мешавад ки салом алейкум бародар, ман ниёзмандам видео кардана кор ҳамин қадар. Баъдан ман назначат мекунам вақти барнома кардана ва шурӯъ мекунем. Вақти барнома кардан назначат дигар. Ман занг задестам. Вардор барномаро бигзаронем. барои ана ҳамияи дӯсто ки барномаи хайрияда чунин талабот гузоштагиай. Рӯ муҳимай. Чунки вақте ки рӯра мо намонем, бигем ки рӯта метонӣ маҳкам кунӣ. Аввал ман чунин доштам ки аввал мегуфтам хай ягон кас изо мекаша ягон чи дигар. Лекин баъдан фикр кардам он шаки вақте ки рӯра пӯшонӣ метавона одами бароя ки дар асл ниёзманд нест. Чӣ гунае ки дар барномаи хабарҳои ҷинсида тамошо карден одамое ки чилоғ нестанд, дар қадри рахшона чилоғ гирифта рафтестанд. Чунин мешавад. Занҳое ки дар ҳамҷа рафтестанд аҳамият битиҳен. Тарзи роҳ гаштаншона оё дурустанд ё ин ки маъюб. Дурустанд, дуруст? Дурустанд, дуруст. Бале. Акнун тамошо кунем. ҳамаш махсус кайласка қати кӯдақати солим тераторошона интихоб мекунанд ва пора каҷала бо стилои ҳамашон яхел. А вақте ки одаме ки дар асл ниёзманд боша аз рӯша нишон додан шарм намекунад. Дуруст? Дар асл агар нигоҳ куненда муҳимият мондан дар кора. Ту дар асл ниёзмандӣ, дар асл ту дар муҳимай видео кардан, кӯмак кардани халқ. Пас куҷо ту шарм мекунӣ ки рутбия ё ин ки ная. Дуруст? То хулоса бароварда ки яъне ки кӯмак кунанд. Яъне ки боруд бо шерат суҳбат кардан ҳам нисбати мо, ҳам нисбати мардуме ки тура кӯмак мекунад, як ҳурматай. Як ҳурмат, як уважение ки ту ба руд мебурои бо шерат қати мардум суҳбат мекунӣ ки чунин мушкилӣ дорӣ ва кӯмакат кунанд. Лекин ман то охираи барнома чӣ хел шава нашава, ман ҳамаша сабт мекунам. Шумо бибинен ки охири гап чӣ мешава, охири гуна зангзанӣ ва гуна видео кардан. И бо як бародари дига дар нависондагӣ буд. Бо у бародар аю тараф нависондагӣ ами зарури бадаи видеошка. Яъне ки исключение кардагем бародаро, медонед шумо рӯзи ҷумъа не рӯзи якшанбе барномааш промадестай, ба хотири ки рӯзи ҷумъа натонистем. Рӯзи якшанбе да мондем шаки рӯзи якшанбера барномааш какрас озодай. Барномаи рӯзи якшанбе мебромадагӣ шанбе бромад. Яъне ки ҳам хитуғри шид. Исключение ҳама рӯзои барномаи хайрияш рӯзои ҷумъа мебура, рӯзи якшанбе. Вақт додем, леки бинин чӣ кор кардест. ҳамин телефони маро вардор, беҳадди ақал бе видео ҳам хе вардор. Алло, чо кади бародар? Вақти смс менависонад дамо 5 сония гузашта. Менависа ки бародар ҷавоб тиҳин охи, чӣ ҷавоб надоден? Дар ҳоле ки одам аз ин тараф занг задеса, занги одама намин бародара. Ана мантиқ. Одам мера ки дархост кардагиай. Не ин ки ранги момаҷону лангулишон маҷбур видео кардагӣ. Хай ки масъала шоли баъдан навбати хичонда гап мезанем. Мақсад бародар ки буд номаш Кароматло
мо туро маҷбур накардестем ку ё ки ранги стили момаҷон лангуливор қатӣ ту дар мо дархост кардаӣ ки доем ки видеот кунем. Барои хотире ки мо видеот кунем мо вақт ҷудо мекунем махсус. яъне ки агар ки мо вақт ҷудо кардем то ки вақтмона бо ту сарф кунем ту дар видео карданда ин маънои уро дорад ки мо туро қадр кардагем, чунки дар ин вақт мешид ки мо дигар кормо накунем, дигар барнома бо дигар одам ҳастанд. одамое ки дар навбати истодагӣ чи дар барномаи ҳаёти муҳоҷир чи дар барномаи хайрия мо метонистем ки дигарош қатӣ видео кунем. мо метонистем ки дар умум дар бораи дигар барномаҳомон видео кунем. мо метонистем ки видеои веб каналмон омода кунем, дигар коромон буд, лекин мо ҳамаи корро як тараф партофтем то ин ки барномаи туро бигзаронем ва туро пешакӣ огоҳӣ кардем ки бародар омода ша суҳбат мекунем ва аллакай ин вақти сабти барномаи мо рафтеста ва ту чӣ кор кардестӣ? Тел кунед хай. яъне чӣ хай? мо дар барномаем. чӣ хел хай тел кунед? чӣ ба намегири телефонта бародар? акаҷон чӣ ба телефонта намегирӣ мегум? гап зан акаҷон бардоштесам бурдеста. ҳоз ту бардошти сабди мурдеста будам? нафаҳмидам. ҳоло ту телефонта бардошти сабди мурдеста будам қай вақти ман занг мезадам? телефон мекунӣ акаҷон мебардорам диринг мекунад мемура ака. ане ки дама бардоштагӣ набуд охи дар ту аймада фақат ту набардоштагӣ будӣ. беҷавоб буд. не олистомам мегум сатои чанд акаҷон ахиро. гӯш кун бародар, дар комментам нагуфтӣ ки телефон вардоштесам мурдагиай. хоб чӣ мехоҳӣ бародар? ман хата нафаҳмидам. яъне ки ҳамин масхарае ки ту кардасти бо мо ба чӣ хотира? акаҷон ман шумо чӣ масхара кардам акаҷон? мақсад бародарҷон ки ма медони худат барои то ки қатъи худат барнома кунем мағз вақт ҷудо мекунем барнома мекунем. ман барои худат вақт ҷудо кардагиам, яъне ки қадр карда барнома кардестам. ту телефонта намегирӣ, ту ҷавоб наметӣ, мекушӣ. якум дофт занг задем, гирён карди камерата, куштӣ. чӣ ба кадом хотир куштӣ? охи сурати шумо намоён нашуд акаҷон. барое ки ман камерама ҳоло успед накарда будам гирён кунам. ту метонистӣ бигӯӣ ки ай шумо нишон надодеста ман камерама гирён мекардам. ина ҳоло меҷихим немихел, ина камераи ма гирён шид. ман успед накарда будам камераи ма ҳоло гирён кунам, ту куштиш. агар ки сурати ман набаромад ту бояд бикушӣ. не хай ба чӣ ба куштӣ бародар? дигар ака бинӣ якум ваяш неста якум илоҷиш неста акаҷон дастуру. гӯш кун бародарҷон, ба кадом хотир кушти ту телефонта? алё мегум ба кадом хотир кушти телефонта? сурати ман намоёна ака. не сурати ма танҳо намоёнае. ман тура мисол нишон додестам ки ина ҳозо сурати ҳардумон куштагиай. то ин ки сурати ман намоён шава ман хе меҷихам видеора ай ман намоён мешава. та меҷихи видеои хита ай ту намоён мешава. он дафар та ай хита ҷихидагӣ будӣ ма успед накарда будам ай хе ма ҳоло дар гирён кунам ва дар ин бора фикрам накарда будам. мақсад ма камерам гирёна дар ин тараф дар чанд экран хима дидестам. ин тарафша фикр накарда будам. агар мегуфтӣ ки ака шумо гирён нестай ва муҳим мебуд ки ту мара дидан муҳим мебуд барои ту мегуфтӣ ма дар гирён мекардам. лекин ман намефаҳмам ки ту барои чӣ куштӣ. бо кушт чӣ ба мекушӣ бародар? гап намезанӣ? медонам бародаро ин барномаи хайрия нашид, як цирк шид, лекин ман ба хулосае омадам ки монумаш шумо бинед чӣ гап мешава. ман дар худам дам номаълумае ки то охири гап чӣ мешава, мақсади то куҷо бурда мерасона. раст ки ман аввал оғоз карда будам, камерама гирён карда будам, сабт рафтеста буд, ба ҳамин хотир мон бирава то охира. чӣ гуфтен? чӣ гап мешава ай кор? натиҷаи кор чӣ мешава? ҳоло агар бона кунад ки телеграм ягон мушкилӣ дора, ватсап қатӣ ман ягон кас ба ватсап алоқа намекунам, лекин қатӣ ба ватсап алоқа мекунам. то ин ки то охира бирем чӣ гап мешава.
дар асл майра бовар кардагӣ ҳастам барои ниёзманд буданаш, барое ки суратҳои поша нишон додагӣ буд. Пош бемор будан. мақсад то кадом андоза чия ки ман намедонам, мувофиқи официалниш дарак надорам, лекин аз суратош майра дар умум агар хе бигирем одам ама бовар накунам ки ниёзмандаем, ма ваъдаш намекунам ки бо ту видео мекунем. дар умум раз ки видеош кардаистем, раз ки вақтш додем, раз ки ба хулоса омадаем видеош мекунем, пас бовар кардагием ша. а дигар моментоша дар видео муайян мекунем. асосан кори ман хеле. лекин бинеги чӣ кор кардааст? ҳадаф ман намефаҳмам бародора. Просто барои чӣ хотир мегӯм то охира равом ки ҳадафи ҳамин корам мада маълум шава. ҳадаф аз ҳамин коре ки ҳамин кардааст чие? нависонда акаҷонам. ки бародарҷон телефонта вардор, ҳамун хел видеота нахоҳӣ, агар ҳамун хел голоста вардор, ҳамун голосовойта вардор, чӣ гуна овозо вардошти кишти ку, накиш ҳамун хел вардор. гӯш кунед мешад. Чира гӯш кунем охе? Вардор гап занем. бародар вардор белицо вардор гап занем. ма переписката намехонам. белицо вардор танҳо гап занем. ҳамин гапое ки дар ҳаминҷа гуфтаисти ба переписка вардор ҳамхе гап занем. мада ҷолиб бае ки ба куҷо бурда мерасона ин суҳбати мо, ин барномаи мо чӣ хеле барнома мешавад. барои ҳам хотир бардор гап занем. то ки мардумам фаҳманд. ма тара гуфтаистам бардор ҳамин гапое ки тавассути переписка гап задаистем, тавассути голос гап зан. ма тавассути переписка ҷавоб наметим та. акаҷонам охир бе видео ё гуфтен намешавад ку пул ҷамъ кардан. яъне ки хоб да мақсадаш он аст ки ма гуфтаистам бе видео ҳам гап занем. мақсади ма он аст ки перепискаҳо ҳад яқал гап занем. мувофиқи логикаи худ агар хе бигирем бе видео пул ки ҷамъ намешавад, пас видеота гирён кун. не хай. майли видео гирён кардан ё ки дигараш дар умум телефонта вардор. ва дар ҳаминҷа шаши дигара қайд кардан дар кори бародаро ки дар переписка ман нишон додам. дар вақти суҳбат кардан пеш аз занг задан гуфтагӣ буд ки бе видео кунем агар бишава, агар имкон боша, агар ки нашава хай майли занг занен ҳамин хел мекунем. ва ма гуфтагӣ будамш ки намешава ва гуфтагӣ буд ки хоб занг занен мақсад. ҳоло ма нишон метем перепискаша, бо як бор дигар бихонем. нигоҳ кунем бародаро, бо як бор дигар огоҳӣ кунам касе ки агар тавассути эфир тамошо кардаиста боша ин видеора, ақиб гузаронен, ҳамеша видеора меша ақиб гузаронен. и ниёзманде аст ки муроҷиат кардагӣ барои барнома кардан. ва мо дар инҷа намедонем барои чӣ хотир чунин спектакл кардаиста бо телефонша набардоштан. занги воридотии ма киштагиа дӯсто, ма одамое ки да ман муроҷиат мекунанд, вай вақт ҷидо мекунанд, интизор мешаванд, мо вақт ҷидо мекунем то ин ки вода занг бизанам, қатишон суҳбат кунам. Ёдам да ман занг задаистам намегира. ма гӯш намекунам голосота бародар, телефон ма вардор, ба телефон гап занем, ҳамин гапота ба телефон бугӯ. ним соати барнома. як одами дигар ҳоло корш буд мешида ин қадар вақт. интернета кишт ба фикр. барое ки ба мисли пешина гуфтагӣ буд ку интернет безебай. да уҷа гуфтам шаку ман да гуфтагӣ набуди ку. дар ин ҳолат ба фикрам вардошти интернета кишт. ходи зур. алло. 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 тра руд намоён нестай бародар, ай чӣ хотир телефони маро намегирӣ? алло. мегӯм руд намоён нестай, ай чӣ хотир телефони маро намегирӣ? лаба?
мегум руд намоён нест, ҳай чӣ хотир телефони маро намегирӣ? Не ман мегирам акаҷон, бия ин акаҷон мегуфтаги ман бурӣ. Гирифтесиам ки акаҷон связам шуста ба худо. Алё. Хоб гап зад. Ҳамин акаҷон биёяд дастгирӣ кун, мақсад ман оли видеовизу қади шумо ҳамсубар меша, мақсад милитсия меша ки ягонаму хира пира кардан. ман ҳамин ҳоло бародарҷон тира рад кардам ки ман тира барои кӯмак кардан рад кардам. алло. Не рад накарди акаҷон. Падар тарамад рад накардам, ман гуфтистам таки биё ба мақсад вақта ҷудо кардем барои барномат аллакай ва пешакӣ гуфтам таки на барномат ҳаст шурӯъ мекунем. Шурӯъ кардастем, лекин ман мушкили ҳамин кора нафаҳмидистам. Ай тарафи худат чидистай. Чӣ ба ман нафаҳмидистам, мехоҳам ҳамиро фаҳмам. Мушкили ҳамин ки ҳозир ман қади шумо видеовизу гап мезанам, фаҳмиди акаҷон? Поҳома, ҳамаша гапҳома, ҳама ҳарфҳома мегӯм. Мақсад ҳамин аст вақте шумо ютубда мепартен ку ютубда мешад ки ҳамин лицо мақсад ягон намуд хира кардан, лицоя фақат тамом. Не, бояд лицо боша. Я вручат ку ака эсен шад. Не, лицо бояд боша бародар, лицо бояд боша. Қадрам нагузаштага. Лицо бояд боша бародар, ин талаботи барнома. Не, лицо бошад, хеле хира намеша, хира кардан қадар через компютер намеша ка. Не, ман ура қасдан худам хира намекунам, беомам ҳамун связат безебаи худаш беинам хирай. Ва ягон илоҷиш нест ака. Не, ман ура қасдан хира намекунам бародари талаботи барномае ки барномаи ҳаёти то есть барномаи хайрияда бояд одам намоён боша руш. Мақсад озамин хайрия навбати мана ё ки навбати ягон кас дига баъд ягон кас ба видеои ман мебурояд. Ҳамин рӯз видеои мебурояд. ҳамин рӯз ҳар як ҷума намебурод. Ҳар як ҷума бояд мебуромад. Ман бояд тира рӯзи ҷумаи гузашта занг мезадам, натонистам. Барои ҳам хотир рӯзи барномаи ҳаёти муҳоҷира дина рӯзи шанбеда бировардем. Имрӯз рӯзи барномаи ҳаёти муҳоҷир озод шид, то ки барномаи бурояд. ҳамин рӯз худо хоҳад ҷамъ мешавад акаҷон. Чӣ ҷамъ мешавад? барномат мегум ҳамин рӯз мақсад ютуб да мепартен, мақсад видео номер. охам барнома ва номери карта парта мемонед шумо ё не ака? ҳамин барномаи хайрияи мара дидаӣ? хайрия мақсад дидагам ки якта шадидам ки мақсад ҳар ҷума меган хайрия меша, вақте қади шумо ҳам суҳбат мешавад, номери карташа мегӯяд, бо даличкаи шумо нависта парто шумо мегиред. Бале, баъд айтам менависед. пас айтам ҳама хел мешавад. Хуб айта ягон хел дига мешавад ки. алло. мегум айтам ҳама хел мешавад ё ки ба айта ягон хел дига мешид ки. ҳама хеле ба назар мерасад гӯё одами лангулӣ бошаву махсус қасдан проблема кардаиста боша. бокшт. инеш далели оне астае ки кишт.
бача телефон тавардори уважение шумо акаҷон гуфтантоне хеле барои намоиши холия ам хеле уважение нисбати одам яъне ки шумо агар кӯмак дар кор шава ҳамон вақт бояд ки қайтон гап занан вақте ки мо шумо да занг задем шумо набояд вардоре на ё ки телефона дар рӯи мо киштани аз рӯи одобай ҳамин гапҳое ки ба переписка гуфтаеси ман мехоҳам ки ба занг қатъи гап занам ягон мушкилӣ дора мо суханмонро тамом кардагӣ набудем қатъи хидати телефона дар рӯи ма киштӣ ва дига намегирӣ сабаб ҳамин чӣ боша ман намефаҳмам чӣ ба хе рафтор мекунем бародар ман ҳамира мехоҳам фаҳмам просто آله мегӯм чӣ ба хе рафтор мекунем ман ҳамира мехоҳам фаҳмам просто نه اکا جون نگفتین که اکا جونی من یا دستگیری کنید گفتم نمیگید یا ман гуфтам не шуморо дастгирӣ намекунем نه همین یا چی مقصد پدا نمردگی میدونی اوداموی تختمو چی خیلی مثلا یک мо суҳбати пешинамона ҷамъбаст кардем ки ту кишти телефонта نه اکا جون که نگفتین пас чӣ ба киштен ҳами телефоне ки чӣ гуна ки шумо киштен нигоҳ ки бародар қатъи одам суҳбат кардаиста бошӣ хай ногуфта мақсад суҳбата ҷамъбаст нокарда телефонта бикишӣ аз рӯи одобай نه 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 روی مردی هم نه اکا баъд чӣ кор кардем ман кори шуморо чӣ хел қабул кунам нисбати худам ки мо суҳбат кардаистем дар мобайни суҳбат шумо телефонтона мекишем نه اکا ساعت ویسا گوش که اکا بیامی کار من حال میکنی اکا جاوید نمیتونی нигоҳ ки бародар ман якумаш ки ман то ҳол гуфтаистам ман тура рад накардам ягон вақт ман тура рад накардам лекин ман намефаҳмам рафтори тура нисбати худам телефонта дар рӯи ман мекишӣ гап монабуд накарда телефонта мекишӣ ба переписка қатъи ман мехоҳӣ гап зани ман тура мегӯм телефонта вардор ба телефон ман мехоҳам суҳбат кунам намевардорӣ ҳамин рафторои тура ман бояд чӣ хел қабул кунам مقصد همین که اکا جون همین гӯш ки бародар ман тура ҳоло савол додам ҳамин рафторои тура ман чӣ хел қабул кунам нисбати худам اکا مقصد من یکون فریبگار نکن من حقونی گوش نه برادر майли ман медонам ки ту фребгар нестӣ ман медонам ки ман қарздор нестам ман медонам ки ман тура маҷбур ба видео кардан накардам ман медонам ки ту ниёзмандӣ ман медонам ки ту да ман муроҷиат кардагӣ ман медонам ки ман бояд кори тура буд кунам ва чунин ноҳурматӣ ту дар ин кор худат кардаистӣ одамеро ки тура кӯмак карданияй нисбаташ чунин ноҳурматӣ кардаистӣ маънои ҳамин кор дар чие ман мехоҳам ҳамеро фаҳмам просто ман наметавонам фаҳмида мумкине ки ман қайд саводу ақлам нараса ки маънои ҳамеро бифаҳмам ман намефаҳмам маънои ҳамин корои тура дар чие نه اکا جون مقصد من گفته سودیم که همین کار مقصد حالا من که چی من صبح میشم ویدیو همه جو من نشون میتونم هم صبح دیده گم میزنیم مقصد من همین که مثلا وقتی ویدیو در یوتیوب پات افتم با مقصد یه لیت شو نتو باید که یکم خیرت شو با هم خیلی مقصد همین کارا ما ترا فهمیدم موی مسئله را که ما را ترا فهمیدم که تو گفته استی که اشتباهی که لیتسود خیره بشه ولی که ما ترا سوال دیگه چرا داده استم حالا تو سوالی که ما ترا دادم اول دایی مرا جواب ته بعدا ما دالش گپ زنیم آخه مقصد من همین اکا جون دیگه یکم وای ندارم وقت مقصد همین ایله که من مقصد ترا این آواز فهمیدم من که ما ترا سوال دادم که ای چگونه رفتاره که ما قایت آدمی را که ترا کارت پیش غلط دیگه کار تا بود کنم تو دروش تلفن تا میکشی بخشیش اکا جون علی خب نکش تلفن تا حالا хорошо ای که ای دوفر نکش تلفن تا тра ҳоло руд намоён нест та ҳал ҳамчун ба назар мераса ки гӯё ба мисли галасавои гап задиста бошӣ дуруст чунки камерат киштагиай алло ҳоло камерат киштагиай ба мисли галасаво гап бароям хотир накиш ман мехоҳам гап занам ман мехоҳам ҳамин муамморо ҳал кунам хоб акнун мегзарем бар саволои ту чӣ гунае ки ту да маълумай чӣ гунае ки дигар видеои хайрияи мара дагӣ видеои хайрияда талаботаш ҳамеае ки рӯи ниёзманд бояд намоён боша аз як тараф фикр мекунӣ дар ҳамин ҷо ягон ҷош нофаҳмо нест мисол талаботи барнома ҳаминай агар ки ниёзманд ба талаботи барнома розӣ набоша метавонад ки рад кунад бигӯяд ки хай намекунем барномаан дуруст лекин мушкилӣ дар оне ҳастае ки ин рад намекуна намега
ва пеш аз оне ки мо занг задем пеш аз он гуфт ки хоб агар ки нашавам хоб занг занен мекунем. ин як. А дуюмаш ки то ҳолора ҳам дар байни ҳамаи рафти ки мо гап мезанем телефона мекшаву дар переписка менависа ки ҷавоб битен, чиба ҷавоб наметиҳен. фаҳмед да бардоро? не ки талаботи барномаро фаҳмидӣ. агар ки ту розӣ набошӣ хай мегӯӣ хоб намекунем. лекин барои чӣ менависӣ ки ҷавоб бите? вақте менависӣ ки ҷавоб бите, хорошо нависӣ ки ҷавоб бите, яъне ки мақсад ки гап занӣ. вақте ки зангат мезанам, пас чиба намегирӣ? пас чиба мекишӣ? фикр кунед да бардоро. ма и чиза ба фикрам ки ягон олим то ҳозира муайян кардагӣ нест сабабу корша ва мо ҳаракат кардастем бифаҳмем ки сабабу кори ида чӣ боша. ин ки шумо бинависед дар комментарӣ агар шумо фаҳмида бошед. мақсад бе ҳавай намешуд акаҷон. Не бояд рӯи ниёзманд намоён боша. барои чӣ хотир ма чунин талаботи нав ворид кардагим? мақсад нав не аллакай хела шид, мумкин ки сол шидиста боша. барои хотире ки метавона одам бароя ки дар асл ниёзманд нест, медонӣ? ва рӯша мепӯшона, ура ки даказат мекуна ки ҳаст нест, мақсад рӯша ҳеҷ кас намебина ку. вақт ча мизон намекаша. авгоҳ одаме ки дар асл ниёзмандай, одаме ки дар асл эҳтиёҷ дора ба кӯмак кардан, вай лицошо маҳкам намекуна. ин як. дуюмаш ки ин бо як уважение нисбат ба тамошобин мешавад. мисол тамошобин даки ӯ арз карда сай кӯмакш кунан, рӯи худша нишон наметиҳад. як ноҳурматӣ нисбати ҳамун тамошобине бо. не шумо мара дидагӣ медонед ки акаҷон ма дар натура мехелам ку ака. ма тара якумаш ки дидам, а дуюмашта ки мисол тарзи характер рафтортам фаҳмидам ки нисбати одам чӣ гуна ҳурмату иззат дорӣ. ту мақсад одами аднастарони бародар. ту дар кӯмак кардан дар корай ту фикри хита танҳо мекунӣ, ҳурмату уважени хита фикр мекунӣ, аз дигарро фикр намекунӣ. ва ма тара ҳамира гуфтаистам ки мардуме ки моро тамошо мекунад, мардуме ки моро тамошо мекунад бародар, гӯш кун мара, мардуме ки моро тамошо мекунад ва ё кӯмак мекунанд ва ё мардуми кӯмаккунанда одамое ҳастанд ки тамошо мекунанд. вақте ки ту бар руд қатъи ӯ гап мезанӣ, и ҳурмат иззат нисбати тамошобина, нисбати бинанда. ту рута маҳкам мекунӣ ва мардум мегӯӣ ки тура кӯмак кунанд. ин ноҳурматӣ нисбати худи тамошобина. ин як тараф. аз дигар тарафаш ки ман фаҳмондам ба хотири чӣ чунин правила мондагием ки ҳоло метавона одаме бароя ки дар асл ниёзмандам нестай, рӯша маҳкам куна. хай рӯш маҳкамай ку дига, ягон ҷои сӯхтанаш нестай мега. вобшин барои нами хотир. ҳатто ошто ки ма тара дидагим, якумаш ки ма тара бовар кардам ҳамчун ниёзманд, суҳбат кардем. а дуюмаш ки дар рафти наи суҳбат ман қадарша фаҳмидам ки ту одаме ҳасте ки ту дигарро ҳурмат намекунӣ бародар, ту танҳо фикри хита мекунӣ. ака ман чем худам бисёр мардуме ман ба ки ҳурмат мекунам, эҳтиром мекунам ва аз ҷон ман бисёр бародарҷон ту мара дар переписка укоҷон менависӣ. укоҷон менависӣ. вақте ки як смс-та нависондӣ, аз байн 5 сония нагзашта буд, ту мара нависондӣ ки укоҷон чаро ҷавоб намедиҳӣ? дар он ҳолате ки дидеста будӣ ки ма кор доштам. нигоҳ кун бародар, дар он ҳолате ки ма кор доштам. а вақте ки ма зангат мезанам, ту худ телефони мара барқасд намевардорӣ ва ҳатто киштӣ ва ҳатто дар байни занг мон телефони мара киштӣ. тасаввур кун ака ҳар ди ҳолата. мо одаме ки барои ту вақти қимати хидмат ҷидо кардагим то ин ки ту да кӯмак шавад телефони мара дар рӯ мекишӣ, а дар ҳоле ки 5 сония аз ин тараф ҷавоби ки смс-ра ма ҷавоб надода бошам, менависӣ ки чаро ҷавоб наметиҳем. и справедливия? лава и справедливия мегум. не ака. хай вот иҷа ма гапи ҳаққа гуфтаистам бародар. кадом ҳолат да боши набоши, чӣ гуна боша набоша, ма дар любой ҳолат гапи реалне ҳаст ҳамн хел мегум. хита ай кор хафа наша, ту шахсе ҳасте ки новобаста аз оне ки дар кадом ҳолат ҳасти нести, якумаш дар кадом ҳолат буданат ма тура розиям ки кӯмак кунам. лекин дуюм ҳаминша мегум ки дар кадом ҳолат будан набудани ту новобаста аз ин, ту шахсе ҳасте ки дигарро ҳурмат намекунӣ, ту танҳо фикри хита мекунӣ. ака ма чӣ бати ҳурмат намекунам акаҷон, мо шумо ҳурмат мекунед. хоб ҳурмат мекунӣ. телефона дар рӯи ма киштан ҳурматай? телефона дар рӯи ма киштан ҳурматай? не тамом ака, бахшиш ҳамин киштем ака, ҳамин телефонро киштем ба беҳурматӣ мешавад акаҷон. албатта беҳурматӣ мешавад. агар ки ягон сабаб медошт телефонта киштан, ма тара мисол разбор мекардам, қатъи ҷанг мекардам, дашномат мекардам, телефонта мекиштӣ, баъдан мара мегуфтӣ ки бародар ту мара дашном кардӣ, ма телефон ма киштам. лекин мо ҳам ту суҳбат кардаиста будем, суҳбати мо ба итмом нарасида, ту телефонта дар рӯи ма киштӣ. и чияй? и агар ноҳурматӣ набоша, пас чияй? мақсад акаҷон манам хеле
شما نمیشنوید. من گفتم ما صحبت مربوط کردیم. ما صحبت مربوط کرده بودیم. نه که جان بیا میوای نکن، من از زیر نکن، تمام بخشش پرسیدم تمام که چه خیلی یعنی که من ترازیق کردیسم. همین من گفتم که تمام ای با من گذاشته باشه بخشش تمام یکون گپیلیش یعنی که حالا من ترازیق کردیسم، یعنی که موافق منطقی تو من ترازیق کردیسم، یعنی که ما وینواتم دایجا تو جبر دیده حساب میشه، درست؟ نه که چون همش ما که چی فکر میکنی؟ خب بو همینجا بو گپ دابونه اون رفته سعی که بو فکر ریخته میکنی. برادر نگاه که هر یک کسی ما بنده اللهم، هر یک کسی ما دا مشکلی به اندازه هست که از دیگران هم دهشتناک باشه. یک کس معیوبه، یک کس بیچاره، یک کس صغیره، یک کس دیگه فقیره. هر یک کس مشکلی داره در جهان. هست آدمی که به دست پای مشکلیش همیه که به دست پای. هست آدمی که دست پا داره با مشکلی داره که بدتر از او آدمی هست که به دست پای. هر یک کس موافق کار خودش، موافق اونی که الله پیش بینیش دیگه، موافق الله از همه داناتر میدونه که نسبتی که چه کار کنه. همه به اندازه مشکلی داره. حرمت نسبت همه یک خیلی گفته نمیشه و که یک کس از یک کس دیگه بالاتر باشه، یک کس از یک کس دیگه پایانتر باشه. همه بنده ایم بالاتر اون فرشته ها میشه و او ذاتی پاک میشه و دیگرش رفتن میگیره. لیکن ما نباید خودمون عنوان بمونیم به خاطری که ما ملایم، ما قاریم، ما حاجیم، ما معلمیم، ما فلانیم، یا اینکه یه آدم دیگر را عنوان پستر مونیم که وای سترویچیکای، وای شکاتورچیکای، یا اینکه حرمت نسبت اونی که معیوب بالاتر باشه، نسبت اونی که دست داره پایانتر باشه. برادر همه در نزد پروردگار یکه و ما باید همین خیلی چکنیم. تو امروز خود تلفن در روی آدم میکشی با میگوی که بس کن برادر ما رزق نکن. تو خط بالا نمون برادر جان. ما ترا میفهمم که الله مشکلی تو آسان کنه. ما ترا میفهمم که مشکلی داری. ما ترا میفهمم که نیازمندی. ما اگر چونی نسبت فکر نمیکردم، ما تو در روزی نمیشیدم برنامه کردن در برادر. ما ترا امروز زنگ نمیزدم که با برنامه تکنیم. مخصوص روز یک شنبه را که روز جمعه من نتونستم روز یک شنبه را برای برنامه تجدید نمیکردم. ما که باور نمیکردم. ما باور کردگیم، ما فکر تا کردگیم، لیکن ما اونی را بات میگم که ما اونی را بات میگم گوش کو برادر، ما اونی را بات میگم که ما آدمایی که دست و پامون کار میکنم در حالی که فکر شما را میکنیم، پس شما خودتون اولا حرمت کنین. وقتی تو را حرمت میکنه مردم در حالی که خودت حرمت کنی. حرمت کردن خود چگونه میدونی؟ خود حرمت کردن چگونه؟ همین را دما جواب میتونی برادر؟ حرمت ها چی بنی اکشون چی بنا میدونم؟ یعنی که خود حرمت کردن چی معنی داره؟ یعنی که من میگم خود حرمت که، یا که من میگم که من خود بخوام حرمت میکنم، همین چی معنی داره؟ مقصد آدم وقت خودش فکر میکنه، خودش اندیشه زبون نکیچ خیلی گپ میزنه. خود حرمت کردن معنی او را داره که تو باید اولا دیگر را حرمت کنی. اوه ها گفتنم که همین پیش مقصد زبونی بیزیب گپ اومدن، مقصد همین دو تلفن کشتن، مقصد این یک بیزیب کرده، مقصد چون که هر یک رفتار برعکس رفتار داره. وقتی که نحرمتی نسبت دیگه کس کردن این معنی رو داره که تی یکم درجه خط حرمت نمیکنی. چون که نحرمتی نسبت دیگه آدم کردی و او آدم برعکس بت میگردونه میتیه. برای هم خاطر حیات برادر نگاه که فکر که یکم درجه اطراف تا یکم درجه آن کی نواز بینت، در حالی که تخت از دیگران بالا بمونی به خاطر آنی که مشکلی داری. لیکن فراموش نکن که امروز برآمدگی در نزد مردم در تو کمک میکنه. همون مردمی که تو فکر نمیکنی که تو باید رو تا باویا نشون بدی، همون در تو کمک میکنن. همین مای بلاگری که تو امروز تلفن تا دروش میکشی، همین آدم دادی ترا ارزی ترا به این مردم بیننده میرسونه که تو نمیخوای رو تا نشون بدی. حتی امروز ایش میگوی ما رزق نکه، اوش میگوی روی مرا نبینن. یعنی که تو تنها فکر ریخته میکنی. امروز یعنی که من مشکلی دارم، تمام ما دیگه از همه مهمترم، همتون ما دقت بتین. نه برادر این چونی نمیشه. من خودم فکر نمیکنم که من فکر میکنم گل میکنم خیلی من فهموندم تو که جوگی تو مرا نفهموندن انت داری بین نول شد. بخاطر چی؟ بخاطر اونه که من رفتاری تر دیدم چگونه. اگه ما آدم خیلی باید نیستم با خود اگه تو مرا ازدواج کردی در رفتی نمی برنامه. اگه من خیلی ازدواج کردم شما که هی برادر
бахшиш ягон чӣ гуфта бошед. خب میگذاریم سر مسئله یعنی که موضوع برنامه خیریه رو обязательно نشان بدی سرش کنیم. آز شما ویدیو کردیستین یا که نه؟ بله کردیستم. رفتیسته؟ اوز اگر که گریون کنی لیتسوتا سر میشه برنامه. مثلا اوز پریمو افیر نیست ولی ثبته. اولا ثبت میشه برنامه بعدا رقمای کارتا پارتا تماش روی میکنیم میمونیم مونتاژ میشه بعدا میبروه مثلا در وقتی در یوتیوب تماشا کردن با مثل افیر وری به نظر میرسه لیکن نه همه وای پیشکی اول ثبت میشه بعدا میبروه. فهمو برنامه برآمدن اونی که مثال خیریه میشه و نمیشه در دست اختیاردار مقصد که نشان میتی یا که نمیتی این اختیار داشته و حالا هم در دست اختیار حالا هم در سویه هستی مرحمت فکر تبین گریون کنی کامرتا شروع کنیم. یگاه لورش نیسته ها چه؟ برای رو تپشوندن؟ بله. تیم بولی داخلت محض داخلت نمیبردار برای اونکه خیلی هم اگر یگان حالت دیگه می بود یگان آدم دیگه می بود کم ترک طرز و رفتار و معاشرت و معاملش دیگه می بود ممکنه که یک خی چه بگم اسکلوچنی میگن اسکلوچنی میکرده میگفتم که خی خودم ممکن میدیدم در پشت کامera خودم میدیدم و در نزد مردم خیره میکردم لیکن خیلی کوشو درود میگم که رفتارت خیلی هم رفتاری بد رفتاری خیلی بهرومتی است خیلی هم سختی بود برای هم خاطر محض دته обязательно باید رود باشه. بیا هم خیلی نکن از رامون گفتگی تکن با خدا. تو برادر یک ساعت وقتی مرا گرفتی به یک ساعت وقتی مرا گرفتی که من در این وقت یک ساعت دیگه کار مبود میکردم تو قدیم میمون بازی کردی. بخشش اکا جان نه چی گفته با شما اکا جان بخشش همین گیر بخدام گفتگی بوری حضرت برکن. ما ترا یگان کینه نسبت ندارم برات ما ترا بخشیدم بخشنده الله ما اونی را گفتم که ما که فهمیدم شخصیت چگونه آدمی تو. نه اکا جان ما خاراکتریستیک را فهمیدم برادر جان چگونه آدمی. گپ مردم چیکار میکنی تو گپ مردم تو امروز چلوخی امروز معیوبی درست؟ تو امروز معیوبی مردم اگر درود بخنده که معیوبی چیکار میکنی ختا؟ گوش که برادر تو امروز چلوخی درست؟ معیوبی را گشته میتونی؟ تو چی مشکلی داری؟ ما کجان پوشکم پول نیاد سوختگی فهمیدی؟ کی سوختگی چند کشی سوختن شد؟ ما مایدر دوما کجان کپر افتاد. خب راه گشته میتونی؟ خب میگم که اگر او گوین مقصد گفته استین که اگر تو منم خیلی نمیکردی؟ نه من نوز تو ماتر نه چی بس از سوال میتی ما سوالی ما میگریزی تو ماتر گفتم که راه گشته میتونی؟ کامتون اکجون کامتون. نه خیلی جواب نمیشه راه گشته میتونی یا کی نه؟ ها یا کی نه؟ اگر راه میگردم ایشو بکی نیده مثلا می بازو میرم موچار نمیگم تمام نمیکنم. خب سوالمون جوابمون پورا نگرفتیم. خب میگذاریم در این مسئلهش آیا مردم چی میگه مردم یگان چی نمیگن درباره اونی که راه گشته نمیتونه معیوبه یا که پرسوختگی یگان چی دیگه گفته در باره چی نمیگه مردم؟ نه یک فکری عادیده میگه مردم گوش که برادر مردم любой کار که میگد الله ذاتی پاکی که یگان عیب نداره آدم یافت میشه و گپش میزنه. میفهمی؟ نفهمیدم گوش کنه اکا جون اکا آریو میدونی برای چی خاطر ما چونین پراویل ماندگیم که برنامه خیریه باید رو باشه. بازی گفتن که اکا بله برای خاطری که ما فکر میکنم که تو در اصلا چیزی داری که باید پنهان کنی. اگر که لیتساد نمایان باشه مردم میگه که گپ هایی که این برادر میگه ما را میشناسیم دروغ میگه.
барои ҳамин хотир лицо вақте ки маҳкам шид ана ҳамин хел хирабо мегзара. ма чунин талабот монагем лицо бояд боша вақте ки одама лицош бошад дурӯғ намега. Чунки агар дурӯғ бига дига одамо мебироянд меган ки ин бародаре ки дар хайрия баромадагиам моира хуб мешносем гапош ба корош сафадат намекунад. Ту ҳаракат дорӣ ки лицот набиёя. Ма фикр мекунам мумкин ма хато кунам лекин ма фикр мекунам ки маҳз чунин ҳолат даиту. Яъне ки чизе дорӣ ки дар видео мегӯй ба асли воқеӣ дуруст намегира. Барои ҳам хотир намехоҳӣ руд биёя. Ва ё ин ки мумкин ки ягон душманои ма заказ шидагӣ боша ки бира ҳамчун хайрия гуфта муроҷиатш кун, баъдан проблемаш кун, спектаклш кун, баъд то ки видеот накунав бабу биромадам то ин ки мо бигем ки як маъюб ба видео накарду фалон беҳмадон кард. Мумкин ки чунин ҳолат боша, ки медонад. Не, ба номи Аллоҳ не. Ман ҳамон одаме ки шумо мегӯед ман ҳамаша мешунам ки ҳамон божаш дорад ҳовил ангарӣ. Мақсад ман одам қати сар кор надорам чунки чанд бор ҳамсӯҳбат шудам корма будам кунам фаҳмед. ин интихоби тай бародар, интихоби тай оне ки ана ту мебироӣ намебироӣ, лекин ман як чӣ мегӯм. Ма мушкилӣ дорам ки бисёр одамое ки мебироянд дар барномаи ма муроҷиат мекунанд аз мушкилӣ ва ёда бадтаре. Лекин ман намебиром, арз намекунам барое ки хидма кӯмак кунам, хидм шахсе ки дигарро кӯмак мекунам. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки ман ба хулосаи омадагиам ки бимбирам аз як кас кӯмак талаб накунам. Бимбирам. Ман чунин хулоса бировардагиам. Яъне ки одам хулоса мебирора ё дасти кӯмак мепурса аз як кас ё ки намепурса. Вақте ки ба хулосаи омад ки мебироя ҳамчун ниёзманд мебироя аз мардум кӯмак мепурса ба хулосаи баромад, пас баро да канса хушрӯ баро. И хеле не ки ранги тай чодар ворӣ ма ака кӯмак мекунаму лекин бо дар болои ма кӯмак то есть ки ма кӯмак талаб мекунам лекин бо дар болои ма кӯмак талаб намекунам. Яъне ки дар умум бигем лицои ма Муҳаммад Шарипов шава, Муҳаммад Шарипов лицои худаш хади бароя, ҳама бибина вая, овози ма ҳам ту, мара ҳеҷ кас набина. И чие? И чи детский сада? И чи гудакбозие? Ту хулоса баровардӣ ки понятно мекиша. Понятно мекиша. Ма гуфтам ку бародаро чӣ гуна рафторай, чӣ гуна ҳолатай, чӣ гуна ин одамо аднашини доранд нисбати дига одамо. Ма чӣ намегӯм бародаро, действителя ма пои радагиам барои раҳ гаштан нагаштан шакӯира ҳеҷ кас намедона, хуб ҷавоб надод, лекин навози ма поша дар рӯи экран нишонтон метем. Яъне ки ҳамиҷа доғҳои сӯхтагӣ дестен дар вақти кӯдакиш сӯхтагӣ бидай. Хоб, дар вақти кӯдакиш сӯхтагӣ бидай бародаро. Видео кардан ягон ҷои мушкилиш нест, видео мекунем ша. Хай хитон диден ки дар ин гап чие? Пасути бигем дар умум бигем видео ина ҳаст, видео ина уже баромад. Ҳамиқа фарқият дорад ки карта надорад. Агар ки мебаромад ранги одам суҳбат мекард, карташа мемондем, мерафт, ягон мушкилӣ набуд. Хай дар умум фикр мекунам одамои фаҳмидагӣ худаш фаҳмид. Намефаҳмидагӣ ҳамеша пайдо мешава. Бозан чӣ гунае ки ин одамда гуфтам, Аллоҳ ҳамон қадар зоти пок астае ки дар ҳамоам гуноҳ меёванд. Банда чӣ? Яъне ки чӣ гунае боше набошем бародаро, ҳамеша мардум як нуқтае меёва ки шумо да заҳр бичаконанд. Чӣ гунае бошен, касе ки боше набошен. Ҳеҷ вақт фикр накунед ки шумо ҳамон шахсе шида метонед ки ягон кас ягон айбтона ёфта наметонад. Ин кор номумкине. Мисоли хубаш боз як бор дига мегӯм зоти поки мо Аллоҳ. Ки ҳамун дам атеисти пайдо мешава ки гапш мезанад. Шахсе пайдо мешава ки дашномаш мекунад. Ва ранги лангули блогери пайдо мешава ки бо як шахсе ки Аллоҳа дашном кардагӣ боша дар видеош бимонад. Пас банда чӣ? Барои ҳам хотир мақсад аз ин гап мардуме ки ниёзманден. Ман медонам ки чӣ қадар бори душворай, чӣ қадар бори вазнинай ки баромада назди экран ва кӯмак талаб кунӣ. Чӣ қадар ҳар касам чунин ғайрат намекунад. Як мисоли оддӣ ама хидмат даи бародар гуфтам, вале ман мушкилӣ дорам. Лекин гарчанде ки ман ҳамон қадар ба ғайрат бошам нисбат ба дигар коро, дар чунин кор ман наметонам. Мара зури ман намераса ки барон дар назди мардум бигӯм бародаро ман да кӯмак кунед, ман мушкилӣ дорам. Наметонам ҳамин кора карда ва ҳамин кора ман
чунин хулоса кардагим мембрам намекунам. Мембраму мурдана ба кала мегунаму намегум ки мада кӯмак кунен. Ма чунин хулоса бировардам. Агар ки ту хулоса бировардӣ ки пас кӯмак пурсӣ, пас то охир бикун. И хеле не ки ма бубурам ними рум биёя, ними рум наёя. Ту хулоса бировардӣ ки кӯмакат кунанд. Ту хулоса бировардӣ ки кӯмак талаб мекунӣ. Пас буро то охира кӯ. Яъне ки на танҳо дар ин кор, дар ҳама кор, кадом корра ки мекунем бародаро, ба тамоми қувватон кунен. Ба диққати ҷиддӣ ба ҳамун кор ҷалб бошен. Дил хоҳкора вақте кора нимкола кор меган ира. Нимкола ту метавонӣ ки як кора нимша кунӣ, ними дигаша накунӣ, кори дигарам нимша кунӣ, ним дигаша накунӣ ва аз ӯ натиҷа интизор бошӣ. Натиҷа намета. Ҳама коре ки кори нимкола кор меган, корои нимкола кор натиҷа надора ҳеҷ вақт. Чӣ коре ки дар ҳаёт мекунен, хулоса бирорен, мекунен ё ин ки намекунен, хулосаи аниқ дар биёен ва сидқан аз таҳти дил ба тамоми қувватон то охира бикуненша. Баъдан аз ӯ натиҷа интизор бошен. Дар ҳеҷа кишта бо переписка кардиса. Бародарҷон, ма қайти ба переписка гап намезанам. Дар кор шид зангат мезанам, ба занг гап мезанем. Ма переписка бозӣ намекунам қайти бародар. Мо қадрат кардем, вақт ҷудо кардем, зангат задем. Ту моро қадр накардӣ бародар ва вақти ма муҳими ба дар ҳеҷа чандин одамои дигари интизоранд. Ма дар вақти қайхи сарф кардам, оз як ниёзманди дигара метавонистем ки видео кунем бародар. Панот бахта. Бале бародаро, ма мумкине ки баъзеҳо дар тарзи гапи ма, тарзи кори ма каме сахттар бираса, баъзеҳо бигӯянд ки хай бародар бечора маъюб буд, метонистӣ ки қадиш фалон беҳмадон. Кадом фалон беҳмадон? Раддаш накардам, ягон чӣ дига накардам. Худ чадин чӣ кор кард? Ман бихелодам бародаро. Ягон ҷои пӯшидаш нест, ягон ҷои махфиш нест. Чизе ҳастай, ку шуду равшан ман дар рӯи одам гап мезанам. ҳақиқат меган талхай, мисли ҳамешагӣ. Фикри ҳақиқатон дӯсто дар комментария бинависен, лайк мондана фаромӯш накунен. Дар ин тараф боша ссилкаи веб канал беҳтарин барномаҳое мешава ки дар YouTube канали ман намешава. А дар ин тараф боша дигар видеоҳо аз ҳамин рубрикаи хайрия. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Хоб бародар, ту ниёзманд, леки ман тара рад накардам охи. Ту телефонто ҳозир киштӣ дар байни гапмон. Бо як бор дига мефаҳмонам, агар ки нафаҳмӣ, хатия тоҷики ман намедонам чӣ гуна намефаҳмӣ. Барномаи хайрия мебарои қатъи ман суҳбат мекунӣ, тариқи видео ҳамун суҳбати мо сабт мешава, барномат мебароя. Телефонта ту ҳоло киштӣ. Ҳоли тарзи гапзанита бубурод над бе видео бе чӣ дар YouTube баъд бибин ки чӣ гуна гап задагӣ будӣ, чӣ гуна чӣ кор кардагӣ будӣ. Ман ҳама кора сабт кардагим. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки мумкине ки ҳамаи кор ҳамин хитоб бихӯра ки бо дарди сари ман шава. Бигӯянд ки фалон беҳмадон кор кардӣ. Барои ҳам хотир чӣ гапе ки мо гап задем аз аввал ман тара гуфтам ки сабти барнома шурӯъ шудагиай ма камераман насб мекунам. Аз ҳамон вақт гирён буд камера.